Алейкум, дӯстони азиз, шоми ҳамагитон ба хайр бошад. Телефони Samsung A54 чӣ хел дестен? Телефончаро поли настрой кардем. Ин рӯзи саиди ҷумъа будан. Чехол ва стекло подарка буд, албатта. Samsung A54 ира блок нагирифтем, брат? Гирифтем. Блок ҳам гирифтем, на? Блок ҳам гирифтаган. 8 ба 256 тагай. Ва нархи телефон бошад дар магазини мо 30 990 рубл аст, яъне 31 000 рубл. Ва телефони дигари мо бошад Redmi A2 Plus, телефони бюджетный, барои подарка гирифтагай. И телефон акай Фирдавс гирифтагай подаркада. Акай Фирдавс, агар ки дар инҷо боши, комментарияда навис. Хоб, ина телефон, ина чехолш қати, ишам подарка. Хоб, ина иншоалло ҳозир, худо хоҳад, барои аввал Samsung A54 якум подаркаша мегирем. И дари подарко барои харид кардагишон. Якум барои А54 мегирем, баъд ин барои акаи Фирдавс мегирем. Марам, брат, гӯя бисмилло, гӯя подаркаша бигӣ. И подарка именно барои бародарое, ки мебиёянд ай магазин мо, телефон харидорӣ мекунанд ва инҷа як ин подаркаҳоро соҳиб мешаванд. Ин подаркаҳо чиста барои бигем, ки клиентои хумон. Хоб, повербанки 5000 мАч Samsung A54 буромад подарка. Повербанки 5000 мАч, брат, ята повербанк битин якада. Ва барои акаи Фирдавс ки подарка мегирӣ, тага худат мегириша? Худам мегирам, худам гуфт мара ки акаи лекин ихери нагуфтам ма и гапа ма нагуфтам, нагитум мату нака. Акаи Фирдавс, ина нигоҳ кун, ман подарка гирифтумад. Хоб, буромад колонкаи барафон, буромад, акаи Фирдавс, худо колонка буромад. Аки колонкаро мегири, тага, худо хоҳад, туй мегардӣ. Колонкаро мегири, туй мегардӣ. Колонкаи барафон, зарядаш 4 соат, 3 соат, 4 соат свободно мебара. Иншоалло, рӯзои нағзе истифодаш бар. Раҳмат барои бовар карда омадагитон, ако, акаи Фирдавс, худам алоҳида раҳмат. Бемалол метавонед, ки шумо дар рақамҳои экрамдагӣ муроҷиат кардан гирен ва омада магазини мо телефон харидорӣ кардан гирен. Саломат бошед. Отабек, гишнаванди, занг бизан.